дар идораи ҷамъияти масъулияти маҳдуди наҷот бо иштироки намояндагони корхонаи воҳиди давлатии логистика, хадамоти назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёти вилояти Суғд ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара, маҷлиси умумии ронандагон ва кормандони муҳандиси техникӣ доир гардид. дар рафти ҷаласа масъалаҳои вобаста ба аҳамияти иҷлосии тақдирсози 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пешрафту шукуфоии мамлакат, ширкати намояндагони муассиса дар конфронси байналмилалии илми амалӣ дар мавзӯи логистика ва афзалияти он дар рушди робитаҳои нақлиётии Тоҷикистон бо давлатҳои минтақа ва нишондиҳандаҳои фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди наҷот давоми 20 соли фаъолият мавриди муҳокима қарор дода шуданд. Директори кулли ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди наҷот Наҷотхон Исомаддинова зимни баромад аз ҷумла тазаккур дод ки қарорҳои қабулнамудаи иҷлоси 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори ғояҳои сулҳхоҳона ва неки сарвари нави давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тафаккури ҳар як сокини солимфикри мамлакат нақши бориз гузошта мардуми шарифи Тоҷикистонро ба корҳои нави созандагӣ ҳидоят ва орзуву ормонҳои халқро ба эъмори давлати ҳуқуқбунёду демократӣ зиндагии осудаву ором қавӣ намуд ва боиси болоравии эътимоди шаҳрвандон ба роҳбарияти нави давлат ва муттаҳидии онҳо дар атрофи пешвои миллат гардиданд. Иҷлосия ба дилшикастагӣ, рӯҳ афтодагӣ ва нобоварии шаҳрвандон ба фардои худ хотима гузошта дар дили мардум шӯълаи бедории миллиро барафрӯхт. маҳз иҷлоси 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва саъю кӯшишу фидокориҳои бемисли асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки дар мамлакат сулҳу оромӣ ҳукмфармо гардиду дар фурсати кӯтоҳи таърихӣ халқи тоҷик ба амалигардонии 3 ҳадафи миллӣ, таъмини истиқлолияти энергетикиву амнияти озуқаворӣ ва раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ пардохт ва ба музаффариятҳои азим соҳиб шуд. имрӯз бошад ба пиёдасозии ҳадафи 4 саноати кунонӣ бо суръат шурӯъ намудааст. Наҷотхон Исомаддинова ҳамзамон таассуроти худро аз ширкат дар раванди конфронси байналмилалии илми амалӣ дар мавзӯи логистика ва афзалияти он дар рушди робитаҳои нақлиётии Тоҷикистон бо давлатҳои минтақа баён намуда бо қаноатмандии хоса иттилоъ дод ки ронандаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди наҷот Абдумуқаддис Ғаниев дар озмуни беҳтарин корхонаи нақлиёти автомобилӣ, терминали нақлиётӣ, ронанда ва логистика ки дар доираи конфронс байни корхонаҳои нақлиётии кишвар сурат гирифт, дар номинатсияи ронандаи мусофиркаши беҳтарин ғолиб дониста шуд. зимни натиҷабардорӣ аз фаъолияти 20 солаи муассисаи нақлиётии наҷот тазаккур дода шуд ки ҷомеаи меҳнатӣ дар ин муддат бо баробари пешбурди фаъолият дар самти мусофиркашонӣ ва зиёд намудани хатсайрҳои хизматрасонӣ дар мавзеи лабташнаву санглохи канори шаҳр ба бунёди қароргоҳи доимӣ бо тамоми шароити ҷавобгӯй ба талаботи замони муосир муваффақ гардид. кашидани хати об ва барқ, бунёди истгоҳи трансформаторӣ ва боғи меваҳои шаҳадрез дар заминҳои ҳамагӣ чанд сол пештар бекор хобида аз саҳифаҳои пурифтихори ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди наҷот маҳсуб мешаванд. давоми наздик ба 20 соли фаъолият, наҷот 78 миллиону 100 ҳазор нафар мусофиронро ба манзилашон расонида ба хазинаи давлат дар маҷмӯъ 4 миллиону 484 ҳазору 971 сомонӣ андоз ворид намудааст ки бешак саҳми шоёнест дар пешбурди соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёти мамлакат. ҷомеаи меҳнатии наҷот дар масъалаи хизматрасонӣ ҳангоми баргузории чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ ва расонидани кӯмак ба нафарони ниёзманд низ фаъолнокии назаррас нишон медиҳад. муовини сардори корхонаи воҳиди давлатии логистикаи вилояти Суғд Шавқат Исмоилов ва мутахассиси пешбари хадамоти назорат ва танзими шӯъбаи Исфара Конибодом Умаров дар навбати худ аз фаъолияти 20 солаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди наҷот дар такя ба арқому далелҳои мушаххас натиҷабардорӣ намуда бо баробари дастовардҳои ҷомеаи меҳнатӣ аз вазифаҳои иҷрояшон ҳатмӣ минбаъда ёдовар шуданд. дар анҷом ба маъмурияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди наҷот дар вазъи тантанавӣ ифтихорномаи сардори корхонаи воҳиди давлатии логистикаи вилояти Суғд супорида шуд.